Бо иштироки раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар тавлидхонаи шаҳри Панҷакент маҷмӯи таҷҳизоти тиббӣ барои истифодаи минбаъда пешниҳод гардид. Сипас дар дораи мавриди истифода қарор гирифтани иншооти ҷашнии соҳаи тандурустӣ дар мавзеи Хамиртепа ба муносибати 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бунгоҳи тиббӣ пас аз таъмиру аз навсозӣ мавриди истифода қарор гирифт. Дар машварати августии омӯзгорон омодагӣ ба соли нави хониш, баланд бардоштани сатҳи сифати таълиму тарбия ва дигар масъалаҳои соҳаи маориф баррасӣ гардид. Дар доираи ҳамкориҳои Маркази ташхисии минтақавии Агентии Тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакент бо коргоҳи дӯзандагӣ маҳсул сифати либоси мактабӣ сол то сол беҳтар мегардад. Бо иқдоми роҳбарияти беморхонаи сироятии шаҳри Панҷакент ба муносибати 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бино, даромадгоҳ ва атрофи он корҳои таъмиру ободонӣ, сабзу хуррамгардонӣ, насби чароғаку шиорҳо анҷом дода шуд. Маъмурият ва кормандони ширкати Садо ва симои шаҳри Панҷакент ба рӯзноманигор ва наттоқи телевизион ва радио Муниса Атамоллоева нисбати вафоти додарарӯсаш Шаҳобов Хуршед андӯҳгин буда, ба аҳли оила, фарзандону пайвандони равоншод ҳамдардӣ ва тасаллият баён мекунанд. Дар доираи нақшаи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ҷиҳати таҳкими заминаи моддиву техникии соҳаи тандурустӣ тадбирҳои созандагӣ идома доранд. Дар тавлидхонаи шаҳри Панҷакент бо иштироки раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода як маҷмӯи таҷҳизоти муосири ташхисии тиббӣ мавриди истифода қарор дода шуд. Ба муассиса таҷҳизоти рентгении рақамӣ, дастгоҳи ташхисии ултрасадо ва таҷҳизоти колпоскопия дастрас гардидааст. Таҷҳизоти мазкур барои ташхиси саривақтӣ ва дақиқии бемориҳо истифода шуда, имкониятҳои табибонро дар самти расонидани хизматрасонии бо сифати тиббӣ бештар менамояд. Мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани таҷҳизоти муосир имкон медиҳад, ки ташхиси бемориҳо дар муҳлати кӯтоҳ ва бо дақиқи бештар гузаронида шавад. Инчунин шароити кории кормандони тиб беҳтар гардида, барои беморон имкониятҳои нави ташхису табобат фароҳам меоянд. Дар баробари ин дар ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан, деҳаи Хамиртепа бунгоҳи тиббӣ баъди таъмиру таҷдиди асосӣ мавриди истифода қарор дода шуд. Дар бино барои қабулу табобати сокинони деҳа ҳуҷраҳои зарурӣ ва шароити муносиб муҳайё гардидааст. Сокинони деҳа метавонанд барои гирифтани хизматрасонии аввалии тиббӣ ба бунгоҳи тиббии деҳаи худ муроҷиат намоянд. Таҳкими заминаи моддию техникии муассисаҳои тиббӣ, таъмиру навсозии биноҳо ва дастрас намудани таҷҳизоти муосири ташхисӣ ба баланд гардидани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ мусоидат менамояд. Мавриди истифода қарор гирифтани таҷҳизоти нави ташхисӣ дар тавлидхонаи шаҳри Панҷакент ва бунгоҳи тиббӣ навсозишуда дар деҳаи Хамиртепа аз ҷумла корҳои созандагие мебошанд, ки ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардиданд. Гузориши Дилшода Ҳалимова ва Шоҳҳусайн Солиҳов. Дар шаҳри Панҷакент машварати августии омӯзгорон ва кормандони соҳаи маориф баргузор гардид. Дар он роҳбарияти шаҳр, масъулони соҳаи маориф, омӯзгорон, роҳбарони муассисаҳои таълимӣ ва дигар кормандони соҳа иштирок намуданд. Машваратро раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ифтитоҳ намуда, оид ба рафти стратегияи миллии рушди маорифи Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 дар муассисаҳои таълимии шаҳр суханронӣ кард. Таъкид гардид, ки рушди соҳаи маориф ва баланд бардоштани мақоми омӯзгор яке аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоии давлат ба ҳисоб меравад. Бо назардошти зиёд гардидани маоши омӯзгорон, имрӯз 60 дарсади буҷети маҳаллии шаҳри Панҷакент ба соҳаи маориф равона карда мешавад. Дар давоми 35 соли соҳиби истиқлолии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо ҷалби сармоя аз манбаъҳои гуногун 81 иншооти соҳаи маориф, аз ҷумла муассисаи таҳсилоти умумӣ ва томактабӣ ба истифода дода шудаанд. Ҳамзамон бо ҷалби сармоя аз ҳисоби буҷети вилоят ва шаҳр, шарикони рушд, соҳибкорон ва саҳми аҳолӣ, сохтмони биноҳои нави таълимӣ дар муассисаҳои рақами 23, 116, 43, 19, 45, 62, 53, 35, 73, 65, 83, 13 ва 32 пешбинӣ гардидаанд. Дар деҳаҳои Саразм, дуи деҳоти Саразм ва Ганҷи ноҳияи Косатарош низ сохтмони муассисаи таҳсилотӣ барои 400 нафар хонанда идома дорад. Тибқи нақша, дар соли нави таҳсил дар як қатор муассисаҳои деҳот биноҳои нави таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ мавриди истифода қарор гирифта, барои 5200 нафар хонанда шароити таҳсил фароҳам оварда мешавад. Инчунин дар як қатор муассисаҳои дигари таълимӣ синфхонаҳои иловагӣ барои қабули 2450 нафар хонанда дар ду баст омода карда мешаванд. Айни ҳол дар 23 муассисаи таълимии шаҳри Панҷакент сохтмони биноҳои иловагӣ идома дошта, онҳо барои фарогирии 17 ҳазор хонанда дар ду баст пешбинӣ шудаанд. Дар машварат ҳамчунин масъалаи рушди муассисаҳои томактабӣ ва фароҳам овардани шароити муносиб барои тарбияи кӯдакон мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифт. Бобоев Имомалӣ, намояндаи раёсати маорифи вилоят, дар идомаи машварат вобаста ба масъалаҳои рушди соҳаи маориф, баланд бардоштани сифати таълиму тарбия ва иҷрои барномаҳои соҳавӣ андешаҳои худро баён намуд. Дар рафти машварат таъкид шуд, ки шаҳри Панҷакент бо таъриху фарҳанги бой ва сатҳи баланди маърифатнокии сокинонаш дар кишвар мавқеи хос дорад. Аз ҷумла Пешвои муаззами миллат мардуми Панҷакентро ҳамчун мардуми соҳибмаърифат ном бурданд. Дар фарҷоми машварат як қатор омӯзгорон, роҳбарони муассисаҳо ва кормандони соҳаи маориф барои фаъолияти самаранок ва саҳми арзандаашон дар рушди соҳа бо нишони сарисинагӣ ва ифтихорномаҳо сарфароз гардонида шудаанд. Пас аз ҷамъбасти чорабинӣ барномаи консертӣ аз ҷониби бахши фарҳанги мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент баргузор гардид. Гузориши Сафарзода Шукрона, Хайём Ҷураев ва Шоҳҳусайн Солиҳов. Бо мақсади истеҳсоли либосҳои мактабии хушсифат, ҷавобгӯй ба талаботи стандартҳои давлатӣ ва дар бозори истеъмолӣ рақобатпазир, ҳамкориҳои соҳавӣ Маркази ташхиси минтақавии Агентии Тоҷикстандарти шаҳри Панҷакент бо ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Маҳсул» сол то сол густариш меёбад. Дар ин раванд мудири шӯъбаи ба меъёрдарории техникӣ ва стандартонии марказ Алишер Нормаҳмадов бо мутахассисон ва чеварони коргоҳҳои дӯзандагии ин корхонаи истеҳсолӣ мулоқоту суҳбатҳои маърифатӣ доир намуда, талаботи стандарти Ҷумҳурии Тоҷикистон СТЖТ 1110 2010, либоси мактабӣ, шартҳои техникӣ, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон, дигар санадҳои меъёрию ҳуқуқиро вобаста ба риояи сифати маҳсулот шарҳу изоҳ дод. Роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Маҳсул», яке аз соҳибкорони муваффақи шаҳри Панҷакент Асадуллоҳ Муродилоев изҳор дошт, ки дар мавсими имсолаи таъмини хонандагони муассисаҳои таълимӣ бо либоси мактабӣ мо 30 нафар чеварони соҳибтаҷрибаро тавассути технологияи нав ба истеҳсолот ҷалб кардем. Истеҳсоли либосҳои мактабӣ ба 20 000 ҷуфт расонида шуда, ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта зиёд аст. Дар коргоҳҳои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Маҳсул» тибқи шартнома бо шӯъбаи маориф, фармоиши муассисаҳои таълимӣ, падару модарон дӯхтани либоси болоии мактабӣ ва куртаҳои сафеди писаронаю духтарона идома дорад. Бо иқдоми роҳбарияти корхона ин ҷо ярмарка фурӯши либосҳои мактабӣ, лавозимоти хониш ва дигар хизматрасониҳо ташкил карда шудааст. Чун анъана, дар арафаи соли нави хониш барои 100 нафар ятимон ва фарзандони оилаҳои ниёзманд либоси мактабӣ ройгон тақдим гардид, ки онҳо аз ин меҳрубонӣ арзи сипоси хешро баён карданд. Зимни суҳбат чанд нафар чеварон таъкид карданд, ки дар коргоҳҳо шароиту имкониятҳои замонавии истеҳсолӣ фароҳам буда, музди маоши хуб мегиранд ва талаботи қонунҳои меҳнат риоя мешавад. Роҳбари корхона Асадулло Муродилоев илова кард, ки як омили пешрафти мо дар саноати дӯхтани либосҳои мактабӣ аз истифодаи риштаю матоъҳои хушсифат, ворид намудани мошину таҷҳизотҳои замонавӣ соҳавӣ, татбиқи дастуру тавсияҳои кормандони Маркази ташхиси минтақавии Агентии Тоҷикстандарт, иҷрои саривақтӣ дархости харидорон мебошад. Бо мақсади саҳм гузоштан дар амалисозии ҳадафи чоруми миллӣ, саноатикунонӣ бо суръати кишвар, роҳбарияти маҳсул тасмим гирифтанд, ки бо афзун намудани истеҳсоли либоси мактабӣ хушсифат ва рақобатпазир содироти онро ба роҳ мемонанд. Аз рӯи таҳлили коршиноси мақомоти Тоҷикстандарти шаҳри Панҷакент Алишер Нормаҳмадов, дар коргоҳҳои дӯзандагии маҳсул маҳз масъулияти кордонии роҳбарият ва мутахассисон ба беҳтар шудани сифати маҳсулот, ҳаҷми истеҳсолот ва афзудани шумораи муштариён мусоидат кард. Ҳамзамон аз муштариён даъват гардид, ки либоси мактабӣ мутобиқ ба талаботи стандартҳои давлатиро аз коргоҳи дӯзандагии маҳсул харидорӣ намоянд. Ҳангоми харидории либоси мактабӣ дар бозору фурӯшгоҳҳо аз соҳибкорону фурӯшандаҳо ҳатман сертификати мутобиқат, кафолати сифати маҳсулотро талаб намоянд. Алишер Нормаҳмадов ҳамзамон таъкид кард, ки дар сурати риоя нашудани ин талабот ва беэътиборӣ ба ҳуқуқи истеъмолӣ онҳо метавонанд ба Маркази ташхиси минтақавии Агентии Тоҷикстандарти шаҳри Панҷакент муроҷиат намоянд. Гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Исмоил Холов. Ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент корҳои ободониву созандагӣ дар тамоми соҳаҳо бо маром идома доранд. Дар ин раванд муассисаи тандурустӣ низ барои беҳтар намудани шароити корӣ ва хизматрасонии тиббӣ тадбирҳои созандагиро амалӣ менамояд. Дар беморхонаи сироятии шаҳри Панҷакент низ ба истиқболи ин ҷашни муҳими миллӣ корҳои таъмиру ободонӣ анҷом дода шудаанд. Беморхонаи сироятии шаҳри Панҷакент аз бинои дуошёна иборат буда, дорои 30 ҳуҷра, 70 кат мебошад. Дар беморхонаи сироятӣ 7 нафар табибони соҳибихтисос, 40 нафар кормандони миёнаи тиббӣ ва 28 нафар кормандони хурди тиббӣ ва озодакорон фаъолият доранд. Дар беморхонаи мазкур беморони гирифтори бемориҳои гуногуни сироятӣ, бемориҳои роҳҳои нафас, бемориҳои рӯдаву меъда ва дигар бемориҳои сироятӣ табобат карда мешаванд. Ба хотири фароҳам овардани шароити муносиб барои беморон ва кормандон бинои беморхона аз таъмири ҷорӣ бароварда шуда, гирду атрофи он пурра тоза ва обод карда шуд. Дар ҳудуди беморхона 40 дона дарахти ороишӣ шинонда шуд. Дар як қисми саҳни беморхона алафи газон сабзонида шудааст. Ин иқдомҳо ба зебо гардидани муҳити беморхона ва фароҳам овардани шароити хуби корӣ мусоидат менамояд. Дар дораи корҳои созандагӣ ҳамчунин ҳоҷатхонаи замонавӣ сохта шуда, толори маҷлисгоҳи табибон пурра таъмир гардид. Дар баробари таъмиру ободонӣ ба масъалаи ташхиси саривақтии беморон низ таваҷҷӯҳи хоса дода мешавад. Дар беморхона озмоишгоҳи ахват фаъолият дошта, барои гузарондани таҳлилҳои зарурӣ ва ташхиси беморон хизмат мерасонад. Сартабиби беморхонаи сироятии шаҳри Панҷакент Акрамов Набиҷон зимни суханронии худ ба мо қайд намуд, ки ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар беморхонаи мазкур як қатор корҳои ободониву созандагӣ анҷом Анҷом дода шуданд. Бинои беморхона таъмир гардида, ҳудуди беморхона ободу зебо гардид. Барои беҳтар намудани шароити кории кормандон ва табобати беморон тадбирҳои зарурӣ амалӣ шуда истодаанд. Мо минбаъд кӯшиш мекунем, ки сатҳу сифати хизматрасонии тиббиро баланд бардорем, шароити беморонро беҳтар намоем ва барои пешгирии бемориҳои сироятӣ корҳои фаҳмондадиҳиро тақвият бахшем. Истиқлолияти давлатӣ барои рушди соҳаҳои гуногуни ҳаёти ҷомеа, аз ҷумла соҳаи тандурустӣ, заминаи мусоид фароҳам овардааст. Имрӯзҳо дар муассисаҳои тиббӣ барои беҳтар намудани шароити кору хизматрасонӣ корҳои созандагӣ бо маром идома доранд. Ин иқдомҳо дар арафаи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон қадами дигар дар роҳи ободии муассисаҳои тандурустӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба шумор меравад. Гузориши Дилшода Ҳалимова ва Хайём Ҷураев.